кунем бародаро. Я чанд қабл занг зистадем бориму тамом шуда занг задем каяка бор мерса ина мана бору расида бародаро. Боз мен як мекшом ҳамаро нишонтон метавам чизои инструментҳои ҳофизӣ мақсад банахои дастрасанд. Боз нархҳоро мегем видео мекунем номероро мемонем ҳам ватсап доро ҳам номери телефона метавонем занг задем муроҷиат кунем. Аммо яъдам инам мекунем мекшонем шумо тамом шуд. Канунҳои Airsafe-ам. Airsafe-ҳои оригинали 745 МК4. На пачка. Хеле хонане. Нали пачка. Олан нишон метавонам. 1400 ваттаятиш, шалкошон 500. Ҳама заводской Airsafe-ҳои 745. Бёзанин инҷо. ина бародаро Airsafe-ҳои оригинал Art 745 МК4. яъне паси пушташ. яъне пасу пушташ. инам шуморо мегӯяд италиянский, италиянский нестан, ҳамаш хитоя. инам мад ин Италия, не ки хитоя ҳамаш. ягон фарқият надорад. ҳамаш оригиналҳои хитоянд, ҳамин чизо. нархи ҳамё барои як дона 6000 сомон. барои 2 дона 12000 бо роҳгиротма минус мекунем. метавонед муроҷиат кунед дар номери телефон ҳам ватсап доред. не бародаро не документҳош ина иш кабелиш дароз 4 метра бурон. неш бародаро пункти динакорди версияи сеям усилителдор. мекшум нишонтон метавонам. ҳамаш ба нархҳои дастрас бародаро. пункти динакорди версияи сеям усилителдор. Данак шойкар. Бugün кришкаша бигир. Кришкара бигир. Бugün кришкара бигир. Ина бародаро, ина версия сем усилителдор. Гарантияш қатъӣ. Нархаш 5000 сомонай, бо арзон мешавад. Нархҳои дастрас қатъӣ. Бигир. ҳама ино пачкан, ягон рабочӣ нест. Инаи уҷатҳошон. кабелҳои оригиналашо дар даруниш ҳаст. ма ин бародаро дорем кабелҳои симои микрофон ду намо дорем ҳарш як нархам. нархҳои тамом ё чизои мо арзонае. метраш 7 сомонӣ бо арзон мешавад. еҷаста микрофонҳои Sennheiser ва чамидончош нархҳои дастрас қатъӣ. ина микрофон қатъиш кабелиш ҳастай, документшам ҳастай. нархаш 200 сомонӣ. ё нархҳои дастрас қатъӣ бародаро. еҷаста микрофонҳои Shure Beta 58 дистансионӣ. мекшои нишонтон метавонам. Мана комплект дорам. Ина нигоҳ кунед бародаро. ҳамин дар лубои магазин айдавани 1000 сомон боло сар мешавад. наш 1500 сомонӣ бо арзон мешавад. баъд набоно гуфтанам на стойкои динамикам дорем ба нархҳои арзон. стойкои оҳаниам пластмас нест, оҳаниҳои ғавзро. ина стойкои барои калонкаи Airsafe мондан фарқ надорад дар динакор дар чизе мемонад. ин стойко ҳастай. нархиш 470 сомона бо арзон мешавад. нарх барои 2 дона, бояд наед барои 2 дона. стойкои микрофонам ҳастай. яъне стойкои микрофон бародаро. яъне стойкои микрофонам. ино оҳанинанд. оҳанини ғавз ки мақсад мо будак канда бои пӯчаш мебирад намешикунад.
من ای دیگه برای میکروفون شخص قطیلان های یک شوی اینا داوله پوچش لوبه گودک ببره هیچ نمیشکنه اومانش خواستای چند قدر میگویی بالان میشوه چند قدر کتنه بالان میشوه نقش 160 سومونه با ارزون میشوه یا دالوبه مغازین 350 سومون بالا هم یا نقش دست کتنه بعد باید که برادر گفت سلوک کرد پرسیدن усилителои пишти R3 да паси пиштиш меяд да динакордо мезанем дагустан да ямахо мезанем аймон овардагӣ бародарои усилителои да пишти R3 меояги иш кабели свечай ана иш бародаро усилител хичай метавонед ки дар калонкое ки беусилитра эхтон да ҳамо амира пас шуда ҷокне ина бародаро чиста оригинал хидош ина и усилитра филтр дар танаш метавонем ки 100% дар пишти калонкои худам бизанем ҳамия фирмаи ҳамун R3 маден италия аям ҳастам нархи бародаро 1400 сомон бояд чи дига бо арзон мешавад баъд ана турбои болои низда мепурсида бидем дар болои низом ян калонкои низда инашам ҳаст масалан резвадор метавонед дар болои низом маҳкам мекунен болои дар калонкои R3 мемонен ямаха мемонен динакори чизи мемонен ин дар болои низ маҳкам мекунен любой метавонед бемонед ҳаста бо ами соединитель дорош айвайшам дорем нархи 350 сомон барои 2 дона барои як дона не барои 2 дона амина бо соединитель доршам дорем инаш бародаро соединитель дора мақсад чанд қадар баланду паст мехоҳем баланд кунен ё ки пасттар монем ишам резва дора кунуш болои низа маҳкам мекунен мақсад мебардорен пасттароне баланд мемонен ишам 350 сомон 2 донаш як донаш не параш 350 сомон номери телефон мо дар рӯи навор ҳаст ҳам ватсап дорем ҳам чи фақат бародаро як хоҳиши дархост касоне ки ҳамин харидори ҳамун занг занад ради интерес намурағамте нахтунад нархоро ҳамаша гуфтамтон ҳамаш ай нархои любой магазин арзонан плюси бо арзонтар бо мешавад боқӣ сарбанду хонобод бошед